салом алейкум, хуш омадед ба канали ман. Умедворам хуб сиҳат саломат ҳастед ва имрӯз баъзе навигариҳо ҳаст. Навигариҳоро ба шумо мерасонам. Шумо метавонед видеоҳоро дида падилитса кунед ба дигарон ба воситаи имо, ватсап, телеграм, дар историяҳо, то ки дигарон низ аз ин навигариҳо бохабар шаванд. ҳаминро гуфтаниам ки баъзеҳо саволҳо додан оиди мат-капитал. агар дуюм фарзанд аз соли 2007 то 2019 таваллуд шуда бошад, имконияти гирифтани мат-капитал ҳаст. агар аз соли 2020 то инҷони фарзанди якум, дуюм, сеюм ва ғайра таваллуд шуда бошад, мат-капитал имконияти гирифтан ҳаст. баъдан дар бораи мат-капитал видео дорам, метавонед видеои пештараи манро бинед, чунки саволҳо такрорӣ ҳастанд. ғайри ин Миронов, яке аз депутатҳои ҳамин думаи давлати Федератсияи Русия баромад карда гуфт ки чаро шаҳрвандони дигар давлатҳо омада дар Федератсияи Русия шаҳрванд мешаванд, қасамёт мекунанд ки ба ватан хизмат мекунанд, аммо онҳо ба ҷанг бурда намешаванд ё ба хизмат гирифта намешаванд. давлатҳои онҳо дар кодекси ҷиноятишон қайд карданд ки агар шаҳрвандони мо дар дигар давлат ҷанг кунанд, нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ мекушем, онҳоро ба маҳкама мекашем. чунин масалан дар қонуни дигар давлатҳо ҳаст. аммо мегӯяд ки онҳо вақти шаҳрванди Русия шуданд, қасамёт карданд, имзо карданд. қасамёткунӣ дар Федератсияи Русия қоғаз дар варақ имзо мекунӣ ки ман то оне ҳастам дар ҳамин ватан хиёнат намекунам ба ин давлат ва хизмат мекунам дар ин давлат. вай мегӯяд қасамёт мекунанд, аммо барои чӣ дар ватан хизмат намекарданд? мисол ба ҷанг намераванд ё хизмат намекунанд, адои хизмат намекунанд, саркашӣ мекунанд. нафароне ки мегӯяд шаҳрванди Русия ҳастанд, ҳамихе саркашӣ мекунанд, ба хизмат намераванд ё ки даъват мешаванд ба масалан ҳозир ки даъвати баъзеҳо гирифта масалан барои тайёр кардан мебаранд, ҳамонҳо саркашӣ мекунанд ва инҳо шаҳрвандишон бекор карда шавад. яъне ки ҳамихе пешниҳодҳо уже гуфти рӯсо ки дар байни думаи давлатӣ ва дигар вазорату идораҳо рафта истодааст ки нафароне ки шаҳрванди Русия ҳастанд саркашӣ мекунанд, ба военни комитет намераванд, худашонро дар қайд намемонанд, яъне ки масалан намехоҳанд хизмат кардан, шаҳрвандии онҳо бекор карда шавад. баъдан ғайри ин боз гуфтаниам ки дар думаи давлатӣ пешниҳод шудааст аз тарафи ҳамин депутатҳо даҳати баррасӣ қарор дорад ки шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия яъне ки ронанда ҳастанд, водител шофёр ҳастанд, ҳуҷҷати ронандагишон аз дигар давлатҳо аст, онҳо айни ҳол кор доранд, фаъолият доранд, ҳамин манъ карда шавад, пурра манъ карда шавад. нафароне мехоҳанд дар Русия хонда ҳамин водительски права гирифта кор кунанд. нафароне ки агар намехонанду водительски права намегиранд аз Русия, праваҳое ки пештар доранд, масалан водительски правае ки аз дигар давлатҳо доранд, ба ҳамонҳо иҷозат дода нашавад, онҳо кор накунанд дар Федератсияи Русия, онҳоро манъ кунанд. ана ҳамин пешниҳодҳо аз тарафи масалан баъзе депутатҳо дар думаи давлатӣ шудааст ки ҳаминро таҳти назорати қатъӣ гиранд, намонанд ки дигар шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия бо ҳамин водительски права ки масалан ҳуҷҷати ронандагие ки аз дигар давлат доранд, бо ҳамон иҷозатшон натиҳанд, умуман иҷозат натиҳанд. ана михел навигариҳо ман хостам ки ба шумо пешниҳод кунам. ва ғайри ин як навигарӣ дига ки аз соли 2024 пурра ҳар як оила санҷида мешавад автоматически. масалан нафарони малаимуш ҳуҷҷат дорану малаимущество масалан қарори администратсияgoро доранд, ҳамонҳоро давлат автоматически худаш месанҷад. мошин доранд ба номшон, хона доранд, квартира доранд, замин доранд, ҳамаи онҳо санҷида мешаванд автоматически, ба тариқи автоматӣ. тафтиш не, ҳуҷҷат талаб намекунанд, худшон месанҷанд. аз рӯи ба задани ҳамаро месанҷанд ки ба номаш мошин дорад, замин дорад, хона дорад, дар куҷо дорад. яъне ки мақсади онҳо чи аст ки бисёриҳо малаимущество масалан оформ мекунанд, аммо мошин доранд, 2 ҷо 3 ҷо хона доранд, замин доранд, масалан ҳамин аз байн бурда шавад гуфта. барои ҳамин ҳамин навигариҳоро ман ба шумо расондам. шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва баъдан саволҳотон бошад дар поёни видео нависед дар комментарияҳо. ва нафароне ки агар срочно ягон савол масалан ҷавоби тезтар дар кор бошад, дар ватсап, телеграм имконият ҳаст ки масалан таъҷилан ба саволи онҳо ҷавоб додан. ман фақат дар ютуб бепул ройгон барои савоб
ба шумо видео мекунам, ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. Инро бояд бидонед фақат дар YouTube. ин ҳам барои савоб, ройгон, бепул, ба хотири савоб. чӣ навигарӣ шавад, чӣ навигарӣ дар қонунҳо шавад, видеоҳои манро бинед. Ҳамаш бештар дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, дар бораи мат-капитал, пенсия, пособия, яъне дар бораи ҳама чӣ ман видео дорам. Дар бораи переселени ҳуҷҷатҳо имконият дошта бошед, ба нафарони лозим бошад, ҳамон видеои пештараро бинед, ба саволҳои худатон ҷавоб меёбед. баъдан ғайри ин гуфтаниям ки нафарони многодетни семья ҳастанд, фарзандошон имсол низ аз тарафи давлат барои мактаб, яъне ки як маротиба пул дода мешавад. масалан барои мактабшон порсолам дода буданд, имсолам низ ба ҳамон оилаҳои серфарзанд ки 3 фарзанд ё зиёда доранд, чанд нафаре ки мактабхон доранд, сари ҳар як мактабхон давлат кӯмакпулӣ, ёрдампулӣ медиҳанд, то масалан мумкин сентябра ин кӯмакпулӣ гузаронида шавад ба оилаҳои ҳамон серфарзанд, яъне многодетни семья. ғайри ин гуфтаниям ки саволҳо бошад, дар поёни комментария нависед. дар амони Аллоҳ бошед.